Ассалому алейкум дӯстони азиз ва тамошобини рахти ҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навбор 14 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаш мо мекунем. Квартираҳо аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Бохтар, аз шаҳри Турсунзода, аз шаҳри Кӯлоб, аз шаҳри Ваҳдат ва аз шаҳри Хуҷанд аст ва заминҳо ҳам аст. Дӯстони азиз, пешкаштон мекунем. Видеонавори моро то охираш тамошо кунем. Ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментариё нависем, ки ба шумо чӣ хел хона, замин алкоре мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Агар шумо хел хонаи фурӯшӣ ё квартира ёки замин ёки мошини фурӯш дошта бошед, хоҳед реклама кардан, дар номерои имо, ватсап роҳӣ кунем. Бардони азиз, мо дар видеои оянда реклама мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 156 сомонӣ. Аз шумо хоҳиш мекунам дӯстони азиз, агар имконият дошта бошед, видеонавори моро дар имотон падилиса кунед, хеле ба мо дастгирӣ мешид. Мо бошад наворро сар мекунем, то охираш тамошо кунед. хонаҳои арзон. Бисёре марҳамат. Якум замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ аст дӯстони азиз, қарордор дар ноҳияи Қайроқум, тарафи Лелабуд, дар райони Кӯбтулук. Дӯстони азиз, 6 сотиқ замина, якта хоначам кардаги, якта дача лаби дарёдар қарор дорад. ҷош нағз гуфтага светш ҳастай, обш ҳастай, пастяни срочно фурӯхта мешавад бо нархи 40,000 сомонӣ. 6 сотиқ замина бо кадоми харидори аниқай муомила мекардагистанд ва вариантҳои алиши ҳам дора гуфтага. Фақат одамои канкада мехаридаги занг занан гуфтага хоҳиш кардаганд, ки беҳуда занг назан. Агар кадомитон дар амри далко бошад, ҷои барои дам гирифтан, барои дар тобистон ҷои хуба 40,000 сомон бо савдо ҳам мешавад. рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гиред. Дим хонаи фурӯшӣ. Дим хонаи фурӯшии замини дӯстони азиз ҳаст дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад, дар деҳаи Зарникӯ. Бардони азиз, 7 сотиқ замин дар хона кардаги времинка ҳастай, барои зиндагӣ кардан мешавад. обсидаш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам хеле времинка кардагиан. ҷошам ҷои сода гуфтага, яъне ки дарахтои мевадиҳандам шинодагӣ ҳастай. навниҳол фурӯхта мешавад бо нархи 45,000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад ва вариантҳои алиши ҳам дорад гуфтагай. беҳуда занг назанам гуфтагай соҳибушон. Агар кадоми харидори аниқай бо 45,000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад гуфтагай соҳибуш. Агар шумо ҳам хел хона доред ки замин, квартира, мошин барои реклама кардан, метавонед ки дар номерои имо, ватсап роҳӣ кунед. Бардони азиз, мо дар видеои оянда инам хел рекламаш мекунем, то охираш тамошо кунед. хонаҳои арзон ва квартираҳо бисёрае. сеюм квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, дар Рега. Дӯстони азиз, дар 4 микрорайон қарор дорад, лаби роҳи Калон ҳастай. Як хонага квартира дар сеюм ошина қарор дорад, 49 квадрати метрае. Агар хоҳед комнатагаш мекунед, обсветшам ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидавияй. дар атидаш пластики часпондагӣ ҳастай ва трезаҳошам яъне ки решоткаи оҳанӣ кашидагия гуфтагиай соҳибаш, барое ки якум ошина ҳамаш қоидавӣ кардагия. ремонтшам беҳтарина, обшам бепроблема гуфтагиай соҳибшон. фурӯхта мешавад бо нархи 190,000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад, яъне ки муомилаи хуба мекунем барои одамое ки харидоранд, савдо мешавад. рақамҳои якад дар поёни видео. дӯстони азиз, агар кадомитон аз шаҳри Регар хариданӣ бошад, метавонед дигар маълумотша гиред. марҳамат. чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз, хонаи заминӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик, дар болои терминал гуфтагай. адресаш ҳам хеле маълумот. 5 сотиқ замина, як дар хона кардаги аст, ки ҳамин хонаро шикатуриш кардагиай. коробка аст, як рангу бошам мекунем, медарои зиндагӣ мекунем. обсидаш аст, тарафаш маҳкам аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам времинка кардагӣ аст. дӯстон 5 сотиқ замин дорад, фурӯхта мешавад бо нархи 75,000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад ва варианти алиши ҳам дорад гуфтагай. варианташонам пешниҳод кунанд. ай 75,000 бо савдо ҳам мекунем гуфтагай ва техпаспорти хонам ҳаст гуфтагиай бе ягон камудиай. кадомитон агар харидор бошед ай ноҳияи Темурмалик, рақамошон дар поёни видео, метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. бардони азиз, дар ноҳияи Вахш, совхози Киров, дар 15 сотиқ замин, 3 дар хона кардаги тавра. гирди хона маҳкамай, обсидаш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, аловхона, дегдонхона ва газхона, оғул, ҳамин хел чизоам дорад. дарахтони мевадиҳандам дорад. бардони азиз, обсидаш бепроблемай. дар заминшам ягон чиз корида мешавад. заминшам соза гуфтагиай. фурӯхта мешавад бо нархи 180,000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад ва 10 сотиқи дигар заминам дар болои тепаам дора гуфтагӣ, яъне ки замини презентӣ ҳисоб мехӯрам. медонам хел
маълумота дӯстони азиз, ҳуҷҷаташам 100% гуфтагии соҳибшам бе ягон камбуда як веран як калидорам дорад. ин нархи гуфтагишон боз савдо ҳам мекунем гуфтагии кадоми харидора боз занг занам маълумоти бештарашам метиҳем гуфтагии соҳибшон. марҳамат дӯстон занг занед. агар шумоам дошта бошед хонаи фурӯшӣ ёки замин квартира мошин метавонед ки дар номераи ватсап ё имои мо рӯй кунем. мо дар видеои оянда ранги нами хону ҳамаша реклама мекунем. шашум квартираи фурӯшӣ. шашум квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстонам инам дар шаҳри бохтар қарор дорад. дар ламанос ҳастай. як хонага квартира ҳастай. дар чорум ошхона қарор дорад. 30 квадрати метр обсӯзиш ҳастай. ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, балкон ҳастай. кришаш нав кардага, панели монтажам кардага, ремонти беҳтарин дорад. обуш бе проблема. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ. бо савдо ҳам мешавад, яъне ки муомилаи бардорӣ дорад. рақамҳошон дар поёни видео кадомитон агар аями терратур дар кӯбоша шаҳри бохтар дар ламанос метавонед дигар маълумотша гиред. дӯстони азиз, лайкотона дареғ надоред. чӣ лайкота намонед, чӣ квартирае ки чӣ хонае ки дар кораед нависен. агар ки мо ёфтем ба шумо пешниҳод мекунем дӯстон, видеонавори моро агар имконият бошад дар имоатон падилса кунед. раҳмат барои дастгириётон. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшии навбатии мо хонаи заминӣ аст. дӯстони азиз, дар шаҳри душанбе қарор дорад. дар исмоили somонӣ дар кӯчаи суворо 500 метр аз роҳи калон истарак назди бозори меҳригон мешавад. даромади кӯчаи танкӯча. дӯстони азиз, сотиқша нагуфтиянд, сотиқш номаълум аст. ду дар хона кардагии тайёра. хонаҳо дароншон калон калон аст. гирди хона маҳкама, дарахтам шундагӣ аст. ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, обсӯзишам ҳаст. дӯстони азиз, хона бо 24 фурӯхта мешавад. бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин кардагӣ аст. ремонтшам нағзай фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ. бо кадоми харидори аниқай бо камтари дигам арзон мекунем гуфтагай савдо ҳам мекунем. беҳуда занг назанам гуфтагай чиз чораша қатиш метиҳанд. рақамҳошон дар поёни видео кадомитон агар харидор бошед метавонед дигар маълумотша гиред. 210 000 сомонӣ бо савдо мешавад гуфтагай. марҳамат. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум хонаи фурӯшӣ хонаи дуэтажа аст. фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар ленский район дар деҳаи ҷавала баданасос. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин аст. 4 дар хона кардагӣ аст ки хонаҳош тайёраи ремонт доранд. обсӯзиш аст. ошхона, ҳуҷҷатхона ва дар даруншам аст ва дар берунам кардагӣ ҳастанд. гирдуш маҳкама. хона бо шароитҳои зиндагӣ таъмин кардагӣ аст. бе ягон камбудия фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ. бо кадоми харидори аниқай арзонам мекунем гуфтагай. муомилаам мекунем. хона проекташ нағза, ҷошам нағза гуфтагай соҳибшон. агар кадомитон харидор бошед дӯстони азиз, дар ҳамин рақамҳои поён буда занг занед. чӣ маълумоте ки хоҳед мепурсед ва қатишон бо маслиҳат мекунем. наҳум квартираи фурӯшӣ. наҳум квартираи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри душанбе дар пойтахт дар маяковский, аниқтараш дар пеши самбусаи дилписанд гуфтагиед. агар ҳамин кадоме ки медонад, як хонага квартира аст. дар сеюм ошхона қарор дорад. 24 квадрати метр обсӯзиш аст. ошхона, ҳуҷҷатхона, балкон, ремонтам дорад гуфтагӣ аст. чизош бо лестница мебарои лифт надорад. доми 4 этажа аст. дӯстони азиз, хай дигар маълумотша худтон мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ. бо арзонам мешавад гуфтагиай. варианти алиши умуман надорад, яъне ки барои алиши занг назанам гуфтагиай. фақат полкати фурӯхта мешавад. квартира техпаспортуш ҳастай гуфтагиай. документални 24 квадратай. рақамҳошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гиред. даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи фархорд. дар ҳамин районош қарор дорад, яъне ки 1 сотиқ замин дар хона кардагӣ. хона дуэтажа аст. яъне ки агар хоҳен ранги офис мекунем гуфтагӣ ҳастай ки ранги хона мекунем гуфтагӣ, яъне ки дар инҷа ҳеҷ кас зиндагӣ накардаса. ремонтша худтон мекунед. рангу борша фурӯхта мешавад бо нархи 142 000 сомонӣ. бо савдо ҳам мешавад гуфтагӣ. хонаи фурӯша инами дурунша дар боло қарор дорад. хай кадомитон айҳам терратура бошед худтон медонед. варианти алишиам дорад гуфтагӣ. ягон вариант дошта бошед барои алиш кардан дар ҳамин рақамҳо пешниҳод кунем гуфтагӣ. 42 000 сомонӣ бо арзон мекунад. 1 сотиқа дар хона дорад дар ноҳияи фархор. марҳамат. 11 квартираи фурӯшӣ.
квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Сино қарор дорад. Аниқтараш дар Гипразем гарадок пушти заправкаи Фарозда қарор дорад. Дӯстони азиз, ду хонага квартира ҳаст, дар ҳафтум ошона қарор дорад. Доми 9 этажа ҳастай, 40 квадрати метре, об светш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне термикс, ҳамаи шароитҳои зиндагиша кардагӣ ҳастанд. Ремонтшам ремонти беҳтарин кардагӣ ҳаст. Дарҳои нав ҳамаш қоидавӣ кардагӣ ҳаст. Дӯстони азиз, фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. яъне ки ду хонага квартира, дӯстони азиз, 270 000 сомон мегӯянд. хай бо савдо карда арзон мекунен, срочно фурӯхта мешавад. мегӯяд беҳуда занг назанед. агар кадоми харидори аниқай, бо арзонам мекунем гуфтага рақамошон дар поёни видео марҳамат метавонен занг зад, дигар маълумотша гиред. 12 хонаи фурӯшӣ. 12 хонаи фурӯшӣ хонаи заминӣ ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол. Бардуни азиз, 6 сотиқ замин дорад, ду дар хона кардагӣ ҳастай, обсвет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, як калидорам дорад, подвалам дорад. гуфтага кухни, ҳоҷатхона ҳамаш қоидавӣ ҳастай. ремонтшам хай барои зиндагӣ кардан мешавад. дигар маълумотшам мегирем. дӯстони азиз, гирди хона бо семинблок маҳкама дарвоза задагӣ ҳастай. дарахтҳои мевадиҳандам, яъне ки навниҳолам шинодагӣ ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ, бо камтар дига хай арзон карда мегирем. дӯстони азиз, ва варианти алишӣ ҳам дорад. нагуфтиам бо чӣ алиш мешавад. хай ягон вариант дошта бошед, дар рақамошон занг зада вариантҳои худтона пешниҳод мекунед. марҳамат, бошад навора давом медиҳем. 13 квартираи фурӯшӣ. 13 квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 7 километр дар Шоҳмансур. дӯстони азиз, дар пеши магазини Фирӯз гуфтага се хонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 48 квадрати метре, об светш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термикс ҳамихелчо дорад, оби гарм ҳастай. хона ремонтуш ҳастай, барои зиндагӣ кардан мешавад. якум этажда қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. гуфтагаи соҳибшон муомилаи хубам мекунем. гуфтага рақамошон дар поёни видео. дӯстони азиз, агар шумо харидор бошед, метавонед ки дар рақамошон занг зада маълумоти пурраша гиред. марҳамат. 14 хонаи фурӯшӣ. 14 хонаи фурӯшӣ навбати мо дӯстон хонаи заминӣ ҳастай, қарор дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Шарофобод қарор дорад. 8 сотиқ замина, 4 дар хона кардагӣ ҳастай, як калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳамаш проектуш ҳастай. хона сохтмонаш нопурра ҳастай, бо ғишти пухта бардоштага, фақат дар тирезаш мондага қати рангу боруш амира худтон мекунен, баъд медорен зиндагӣ мекунен. светчам дар инҷа ҳастай. гуфтага ҷош барои гов морид ё кардан барои природаи хубе. агар кадометон харидор бошед, хай бо дигар маълумотша мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. муомилаи хубам дорад. гуфтагаи соҳибшон рақамошон дар поёни видео. агар харидор бошед, дигар маълумотша занг зада худтон гирен. ин буд 14 хонаи фурӯшӣ мо. агар шумоам дошта бошед хонаи фурӯшӣ, роҳӣ кунед. то видеои оянда худтон нигоҳбон намои шумо.